салом алейкум, братҷон. Ман барои тура скриншот не, ман барои тура видео мекунам. Яна нигаҳ кун, дар канал рӯзи 8 июн монетизатсияи мо қабул шуд. Нависондагие ки вы стали участником партнерской программы YouTube. Теперь вы можете монетизировать контент. Рӯзи 8 соати 14:52 монетизатсияи мо қабул шудагиай. Агар канал ягон жалоб дошта боша, агар ту ютубер бошӣ, блогерира бифаҳмӣ, ин ҳаминҷада эффективни недавни загружени видео. Ин маънои уро дорад ки ай ҳама охирон видеои партофтагӣ ту дар ҳаминҷа метоба. Агар канали ту жалоб дошта боша, дар ҳамин боло жалоб менависа а 1 то 3, ё ки принсипи сообщество дошта боша а 1 то 3 менависа, чанте гирифтагӣ метоба. Пас дар инҷа бародарҷон монетизатсия дора. Ина монетизатсияш, ин ҳамин монетизатсияи каналай. Ина монетизатсия рӯзи 8 июн гирон шудагиай. Баъд иҷада чӣ дора? Спонсорство дора. Кнопка пайдо шудагиай, гирон накардем ша ҳозир. Ина уже кнопкаш пайдо шудай. Я бисёри каналҳо пайдо намешаванд, ини пайдо шудай. Иниша гирон кардан дар кор. Баъд суперфунксия суперчат дора, инора гирон кардагиам ина. Вақте ки ягон видео та стрим мемонӣ ё ки эфир мекунӣ, ина меё гиронанд. Так, пул мегзаронанд. Дар ини эс боша бародарҷон, дар инҷа касе видеои тура дуздидагиай, дар ин ҳаминҷа метоба. Ин ҳаминҷа ду каналай, нигаҳ кун. Ин ҳамин видеоро партофтагиай, и каналҳои худмонай партофтагиай. Ин ҳаминтари 1700 подписчик, 95 подписчик. Инҷа видеои дуздиро нишон метиҳад. Инҷа запрос на удаление. Касе да запрос роӣ мекунӣ ки видеои туро удалид мекунанд, ин ҳаминтари. Инҷа сообщение, инҷа архив. Дигаи чӣ надора? Ина мерем дар видеоҳот бародар. Видеоҳот. Ина видеоҳота мебинем. Ина видеоҳот ягон тад жалоб надора. Ина ай пеш меорум. ин каломеш ки ограничение кардагиай, ино эфиран. Видеое ки намефорашон, намура метони ограничение монӣ. А так видео ина монетизатсия гирон, нет. Ҳамаш 100%. Ина бо кнопкаи дали надоштай, ҳамиқа видео доштай. Боз эфир дора, трансляцияра меҷиқем. Ина эфир дора. Ина эфирош ягонташ гирон нестай. Ина эфир дора. Дигар чӣ мехоҳӣ? Канал агар жалоб дошта боша, ин ҳаминҷада жалоб мегира. Ин ҳаминҷада болои эффективни недавни загружени видеода мегира. Ина канал $1.02 кор кардагиай, чунки мо видео намепартоем каналҳои фурӯшида. Ҳаминтари $1.02 ина кор кардай. ҳаминтари. Дигаи чӣ надора? Инҷа сообщество шай мисолан сообщество кардагиам яду видеоро дар ҳамин канал. Ана бо чӣ дора? ҳозир мебинам. Инҷа нови комментариҳоро менависа. Бо чӣ дора? хай тамом. Дигаи чӣ надора? хуб гард.